Филми 12 соли интизорӣ тавонист нафарони синну соли гуногунро ба қасри ҷавононӣ ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд ҷамъ кунад. Вақте ки мо бо баъзеи нафарон, ки барои тамошои ин филм омода буданд, суҳбат кардем, аксарияти онҳо дар хотир надоштанд, ки охирон маротиба кай барои тамошои филм рафта буданд. Ҷавонишон ба нигоҳ накарда, ҷудои ҳамин киноҳои сух, синамои нағз баровардосем, маънавӣ, ҷавоно ҳамаш аҳамҳо ибрат гирифтосем. Паймонам дидагӣ будем. Ҳама тарафи корхона чипта дастрас кардан, ҳама мебинем, ки ба чӣ дараҷа кормандони мо, таҳиягарони филми мо чӣ дараҷа, чӣ хел филм истеҳсол кардан. Мо ба интерес, ҳамин чиз мо ба як шавқовар шудем, ки ҳамин чӣ хел бошад. Охирин маротиба кай барои тамошои ягон кино ё ин ки филм ба ҳамин ҷо омадед? Бовар дорем, анча сол шуд, боз ман наомадем вообще. Олика омада, як бор кинои аброи зиндагӣ буда, як бени мусондим да. Имрӯз мардум бо хоҳиши худ барои тамошои филм омода истоданд. Ин нишонаи гузоштани қадамҳои аввалин барои рушди синамо дар кишвар аст, гуфт Муҳиддини Музаффар, коргардони ин филм. Аз омода намудани филми 12 соли интизорӣ шумо қаноатманд ҳастед? Ба ин саволи мо Муҳиддини Музаффар чунин ҷавоб гуфт: Ҳанӯз ҳамаи энергияҳои мо, ҳанӯз ҳамаи бинишҳои мо дар ин филм сарф нашудааст ва масалан, ҳамин ҳунармандое, ки офаридан нақш, ино боз зиёдтар захираҳо доранд, боз хубтар карда мешавад. Барои ҳаминам ягон эҷодкор, ҳамон рӯзе ки эҷодкор аз худаш розӣ шуд, ин аллакай нуқтаи марг аст. Вале боварибахш кунанда аст. Масалан, вақте ки ту як эҷодкори ҷавон филме месозӣ ва он тахайюлоте, ки ту медидӣ, он саҳнаҳое, ки ту медидӣ, аз нигоҳи ту ҷолиб аст, вақте мебинӣ, ки ба тамошобин ҳам ҷолиб омадааст, яъне ту мефаҳмӣ, ки ту баъд аз иҷро кардан ва баъд аз амалӣ шудан мефаҳмӣ, ки то кадом андоза ту дуруст кор карда истодаи, муваффақ ҳастӣ. Пеш аз оғози намоиш аз тарафи созандагони филм ва ҳамкорони он дармонгоҳи стоматологии «Садаф» ва қаҳвахонаи «Хушбахтӣ» бозии бурднок гузаронида шуд, ки бархе аз тамошобинон тӯҳфаҳои хотиравӣ бурд карданд. Давоми 9 рӯз аст, ки қисми комили филми 12 соли интизориро, ки дар мавзӯи баҳси хонаводагӣ омода шудаасту имрӯз муаммои муҳими рӯз дар кишвар ба шумор меравад, сокинон дар маркази ҷавононӣ ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд омада тамошо мекунанд. Санаҳои 14-ум ва 15-ум барои тамошобинон рӯзи махсус буд, зеро онҳо бо қаҳрамони асосии ин филм Фаришта, яъне Тахмина Раҷабова, ва коргардони он Муҳиддини Музаффар аз наздик шинос шуданд. Аслан филми 12 соли интизорӣ ҳаҷми калон дошт ва аз як қисм иборат буд, аммо мо онро фишурда карда пешкаши ҳамагон намуда будем. Азбаски мардум ба он таваҷҷӯҳи зиёд пайдо карданд ва идомаи онро интизор шуданд, яъне барои онҳо муҳим буд, ки оқибати филм чӣ мешавад, мо ба хулосае омедем, то ки фарзияи пурраи онро пешкаши ҳамагон намоем, мегӯянд масъулон. Ту ҳоло ҳам ҳамон гуна зебоӣ. Биёмо, ман акнун зани шавҳардор. Ман сарнавишти туро шунидам. Магар инро шавҳардорӣ номидан мумкин аст? Шумо аслан қариб ки бо ҳам зиндагӣ накардаед. Ин чизеро тағйир намедиҳад. Бо намоиш додани ин филм коргардон барои зан чӣ қадар муҳим будани дониш ва ақлро нишон додааст, яъне духтарон бояд аввал соҳиби кор ё касб шаванд ва баъдан оиларо бунёд намоянд. Нақши Фаришта бисёр ҷиҳати тарбиявӣ дорад, зеро ки на танҳо зани тоҷик, балки занони дигар давлатҳо низ бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд. Танҳо ҳамдигарфаҳмӣ дар оила метавонад, ки ҷудоиро аз байн барад, мегӯяд Тахмина Раҷабова. Барои ман бештар иҷро кардани ду саҳна ниҳоят мушкил буд. Яке аз онҳо ин истодан дар лаби пул, яъне кӯпрук буд. Новобаста аз он ки қоидаҳои бехатарӣ риоя шуда буданд, ман тарс доштам, аз он сабаб ки ҷонам дар хатар буд, баён дошт қаҳрамони асосии ин филм. Дуюм саҳна ҳеҷ аз пеши рӯям намеравад, саҳнае ки Мурод, дӯсти наздики шавҳарам дар филм, барои номуси ман расиданӣ мешавад ва дар он лаҳзае ки Фаришта худашро муҳофизат мекунад, ба як бинои кӯҳнаи фаромӯшшуда, аз ҳама ошёнаи баландаш баромада, лаби ҳамун вай меояд бино ва мегӯяд, ки агар ба назди ман наздик шавӣ, ман худамро мепартоям. Ҳаминам яке аз саҳнаҳои бисёр ҳам душвор буд, ба хотире ки ҷон дар хатар буд. Агар поям боз ҳам мегӯм ки аз ҳолат баромада яке чуртида мемондам, боз ҳам ҷон дар хатар. Дар филми мазкур ҳунармандон дар ҳақиқат ҳам нақшҳоро хуб иҷро карданд. Сӯзиши падар барои қисмати талхи фарзандаш, бераҳмии хушдоман, вафодории ҳамсар, ҷавони ошиқ, меҳрубонии модар ин саҳнаҳо дар филми 12 соли интизорӣ намоиш дода шудаанд. Филми мазкур дар давоми як сол бо маблағи наздик ба 300 ҳазор сомонӣ омода шудааст. Орзуи аксарияти тамошобинон аз наздик шинос шудан бо қаҳрамони асосии филм буд ва давоми 2 рӯз тамошобинон тавонистанд, ки бо фаришта ҳамсӯҳбат шаванду ба ӯ саволҳояшонро пешниҳод намуда ба он ҷавобҳо гиранд. Он чи ки дар филм дидем, ба мисоли кино набуд, ба мисоли ҳаёти ҳақиқӣ буд. Чӣ тавр шумо ҳаминро ба худ гирифта нақш офарида тавонистед? Шумо рост қайд кардед, ҳис кардед, ҳунарманд аз ҳама пеш бояд ки бар ҳамун нақше ки меофарад намешад, фиреб карда намешад. Як ҷумла мегӯям: ними ҳамин филм аз зиндагии шахсии худам аст. Ҳатто ба онҳо имкон фароҳам карда шуд, ки бо қаҳрамони асосии филми 12 соли интизорӣ аксҳо гиранд. Аз санаи 7 то 18 ин филм манзури тамошобинон карда мешавад. Бояд қайд кард, ки ин филм 12 рӯз ба намоиш гузошта шуда буд, аммо бо дархости зиёди тамошобинон он боз 2 рӯзи дигар, яъне санаҳои 19 ва 20 январи соли равон низ манзури ҳамагон карда мешавад ва сокинон метавонанд аз қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шерилии шаҳри Хуҷанд тамошо кунанд. Вақте ки намоиши филми 12 соли интизорӣ 12 рӯз дар маркази ҷавонон ба намоиш гузошта шуд, мо ҳеҷ тасаввур намекардем, ки ба филме ки тақрибан як соли пештар нахуст намоишаш шуда буд, гарчанде ки шакли комилаш набуд ва имрӯз мо шакли пурраи филми 12 соли интизория ба тамошобино пешниҳод мекунем, ин қадар тамошобини зиёд пайдо мекунад ва ин қадар хоҳиши бинандагон зиёд мегардад ва муассиса тасмим гирифт, ки аз 12 рӯзе ки ба намоиш гузошта буд, боз 2 рӯзи дигар иловатан рӯзҳои 19 ва 20 ҳамин моҳ, моҳи январ, дар маркази ҷавонон намоиши 12 соли интизория идома диҳад ва мо бовар дорем, ки тамошобинҳо боз барои тамошои филм меоянд, чун бисёр дархост мешавад, ки мо мехоҳем рӯзҳои баъдӣ биёем, чун имрӯз мо кор дорем, мо наметавонем. Барои ҳамин мо тасмим гирифтем, ки хоҳиши ҳар як бинандаи тоҷика, ки барои синамои миллӣ вақт ҷудо мекунад ва мебиёяд, бароварда кунем. Сухсинамо нақша дорад, ки моҳҳои оянда низ бо иштироки дигар ҳунармандон ин филмро намоиш диҳад. Рухсора Дадобоева, Абдусаттор Баротев, Азия.